ассалому алейкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилооти ахбору мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. Дар студия бо шумо Савсан Ғайрузода. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо вазъи зиндагии сокинон ва ҷараёни корҳои созандагию бунёдкорӣ бо сафари корӣ ба вилояти Суғд ташриф оварданд. гузориши ҳамкоронамон. صبح روز 26 ایولی سال روان اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با مقصد شناسایی با وضع زندگی ساکنان و جریان کارهای سازندگی و بنیادکاری با سفر کاری به ولایت سوخت تشریف آوردند. السلام علیکم. مهر و محبت و صداقت صدق دلانه ما به شما پیشوای معظم ملت، حبیب ملت ما خیر مقدم، طبیب ملت ما خیر مقدم، شکر و نصرت و صلح و صفا شد نصیب ملت ما خیر مقدم. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان را در فرودگاه بین المللی خوجند راهبریت و ساکنان مهنت‌قرین ولایت سوخت با صمیمیت و محبت بی اندازه استقبال گرفتند. باید تاکید نمود که سرور دولت محترم امامعلی رحمان در دایره سفر کاری به ولایت سوخت از شهر اسفره بازدید به عمل آورده با وضع زندگی ساکنان شهر و جریان کارهای سازندگی و بنیادکاری از نزدیک شناس خواهند شد. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ ба шаҳри Исфара дар деҳоти Ворух бо лоиҳаҳои иншооти таъиноташ гуногун ки до ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди деҳот мавриди баҳрабардорӣ қарор мегиранд, шинос шуданд. гузориши ҳамкоронамон. рӯзи 26 июл дар доираи сафари корӣ ба шаҳри Исфара асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба деҳоти Ворух ташриф оварданд. нахуст сарвари давлат дар деҳоти Ворухи шаҳри Исфара бо лоиҳаҳои иншооти таъиноташ гуногун ки то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди деҳот мавриди баҳрабардорӣ қарор мегиранд, шинос шуданд. иттилоъ дода шуд ки иншооти мазкур дар бахшҳои мухталифи соҳаҳои иҷтимоӣ ва хизматрасонӣ ба нақша гирифта шудааст ва мавриди баҳрабардорӣ қарор додани онҳо дастрасии аҳолии деҳоти мазкурро ба хизматрасониҳои гуногун хубтар намуда, дар ин баробар шароити мусоид барои таълиму тарбияи кӯдакон фароҳам оварда мешавад. дар маҷмӯъ лоиҳаи 8 иншоот ки бо назардошти талаботи муосири меъморӣ таҳия гардиданд муаррифӣ карда шуд. зимни шиносоӣ иброз гардид ки бо назардошти талабот дар ҳудуди деҳоти Ворухи шаҳри Исфара боғчаи кӯдакона бо 80 ҷой, дар маҳаллаи сангтӯдаи деҳот муассисаи таълимӣ бо 360 ҷой нишаст, сохтмони бинои иловагӣ бо 10 синфхона дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 23 ба нақша гирифта шудааст. ҳамзамон бинои ҷамоати деҳоти Ворух, бинои қасри фарҳанг бо 400 ҷой нишаст, толори варзишӣ барои 300 нафар, парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи тадбирҳои ҷашнӣ ба истифода дода мешаванд ва ҳамчунин бунёди бинои махсуси раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд дар деҳоти Ворух дар назар дошта шудааст ки аз 3 ошёна иборат хоҳад буд. иброз гардид ки ҳангоми таҳияи нақша чорабиниҳо бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон таваҷҷӯҳи хоса ба таълиму тарбияи насли наврас, оммавигардонӣ, варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим зоҳир гардида, дар ин замина бунёди иншооти соҳавӣ дар саросари деҳот дар назар дошта шудааст. ба сарвари давлат зимни рӯнамоии лоиҳаҳо иттилоъ доданд ки дар аксари иншооти мазкур корҳои сохтмонӣ аллакай оғоз ёфта, феълан бо сатҳу сифати баланд идома доранд. ҳамаи иншоотҳо дар доираи талаботҳои қонун дар аз экспертизаи давлатӣ гузаронида шуда, намои берунии онҳо ба талаботҳои имрӯза нисбати бунёди иншоотҳои симои меъмории миллӣ дошта мутобиқат мекунад ва ҳусни ҷамоати деҳотро боз ҳам зебо мегардонад. дар як зумраи онҳо аллакай корҳои сохтмонӣ оғоз гардиданд. аз ҷумла дар ҷамоати дар маҳаллаи сангтӯдаи ҷамоат бунёди мактаб барои 360 хонанда оғоз гардидааст. роҳбари давлат зимни шиносоӣ бо лоиҳаҳо масъулинро вазифадор намуданд ки корҳои сохтмониро дар иншооти мазкур бо сатҳу сифати баланд ва моҳлати муқаррар гардида ба анҷом расонанд. дар ин баробар ҷараёни корҳои бунёдкориро дар ҳудуди деҳот зери назорати қатъӣ гирифта, барои баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасониҳои гуногун ба аҳолӣ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ бо истифода аз имконот бунёди дигар иншоотро низ таҳия ва ба сомон расонанд.
имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва президенти ҷумҳурии қирғизистон Сооронбой Жээнбеков дар марзи тоҷикистону қирғизистон вохӯрӣ намуда бо аҳли ҷамоат ва собиқадорони деҳоти ворухи шаҳри Исфараи вилояти Суғд ва деҳоти Оқсои вилояти Ботканд суҳбати озоду ошкоро доир карданд. таъкид гардид ки солиёни зиёд ин ду миллат дар марзи муштарак кору зиндагӣ дошта дар беҳбудии зиндагии ҳамдигарӣ нақши назаррас доранд ва бояд минбаъд низ дар шароити ҳамдигарфаҳмӣ ва дастгирии ҳамдигарӣ дар деҳоти назди марзӣ кору зиндагӣ намоянд. 26 июли соли равон дар хати сарҳади давлатии Тоҷикистон ва Қирғизистон вохӯрии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Қирғизистон Сооронбой Жээнбеков баргузор гардид. дар ин зимн сарони ду давлат ҳамчунин бо аҳолии ноҳияҳои назди сарҳадии Тоҷикистон ва Қирғизистон мулоқот доир карданд ва бо мушкилоти дар ин мавзеъҳо мавҷуда шинос шуда омодагии ҷонибҳоро барои андешидани чораҳо ҷиҳати бартараф намудани тамоми мушкилоти дар сарҳад мавҷуд буда таъкид карданд. дар ҷараёни суҳбат Эмомалӣ Раҳмон ва Сооронбой Жээнбеков доираи васеъи масъалаҳои марбут ба сарҳади давлатии Тоҷикистону Қирғизистонро мавриди муҳокима қарор доданд. зимнан зарурати идома додани раванди делимитатсияи сарҳади давлатӣ, пешгирӣ намудани рӯйдодҳои ногувори назди сарҳадӣ ва садди роҳи онҳо шудан, роҳ надодан ба эҷоди вазъияти иғвоангезона дар минтақаҳои назди сарҳадии ду кишвар, ҳамчунин аз ҷониби мақомоти давлатии тарафҳо ба таври доимӣ анҷом додани корҳои фаҳмондадиҳӣ миёни аҳолӣ дар мавриди ҳамзистии осоишта махсус таъкид гардид. дар шаҳри Исфара ҳамчунин асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Қирғизистон Сооронбой Жээнбеков аз намоишгоҳи дастовардҳои сокинон ки дар саҳни маҷмаи Орион ба таври густурда ташкил карда шуда буд дидан намуданд. дар толори маҷмаи Ориони шаҳри Исфара мулоқоти хосаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Қирғизистон Сооронбой Жээнбеков инчунин музокироти васеъ бо иштироки роҳбарони вазорату идораҳои марбута ва мақомоти маҳаллии худидоракунии Тоҷикистон ва Қирғизистон доир гардид. гузориши ҳамкоронамон. дар идомаи сафари корӣ ба шаҳри Исфара асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Қирғизистон Сооронбой Жээнбеков аз намоишгоҳи дастовардҳои сокинон ки дар саҳни маҷмаи Орион ба таври густурда ташкил карда шуд дидан намуданд. дар намоишгоҳ ҳосили зироати кишоварзӣ, маҳсулоти корхонаҳои коркарди меву сабзавот, нӯшокиҳои ташнашикани истеҳсолоти ватанӣ, маҳсулоти нонию қаннодӣ, шириниҳо ва инчунин маҳсули эҷоди ҳунармандони шаҳр, хоса кандакорон, кулолгарон ва ғайра ба маъраз гузошта шуд. сарони давлатҳо ба меваҳои шаҳрбор ва аз лиҳозу тамъ беназири ин минтақаи мамлакат таваҷҷӯҳ зоҳир намуда ба меҳнати ҳалоли сокинони шаҳри Исфара баҳои баланд доданд. иттилоъ дода шуд ки иқлими деҳоти шаҳри Исфара барои бунёди боғ ва ба даст овардани ҳосили фаровон басо мусоид мебошад. аз ин рӯ таваҷҷӯҳи сокинон ба боғдорӣ бештар равона гардидааст. майдони умумии боғу тогзори шаҳр имрӯз зиёда аз 12 000 гектарро ташкил медиҳад. танҳо дар соли равон боғпарварон дар талу теппаҳои ин минтақа 46 гектар боғи нав бунёд карданд. дар ин ҷо ҳосили зироати полизӣ аз қабили тарбуз ва харбуза ба таври хос ва дар 5 пирамида намоиш дода шуд. гуфта шуд ки имсол дар шаҳри Исфара дар майдони 26 гектар зироати полизӣ аз ҷумла тарбуз ва каду кишт карда шудааст. то имрӯз хоҷагидорон аз майдони полизиҳо 50 тонна тарбуз ба бозор бароварданд ва ҳосилнокии он аз ҳар гектар 250 сентнерро ташкил медиҳад. дар ин намоишгоҳ занбурпарварон низ ширкат варзида номгӯи гуногуни асали табииро пешниҳоди меҳмонон намуданд. тибқи иттилои масъулон дар шаҳри Исфара 2155 оилаи занбури асал мавҷуд мебошад ва дар 6 моҳи соли ҷорӣ хоҷагидорон ба миқдори 31.1 тонна асали хуштам истеҳсол кардаанд. занону бонавони ҳунарманди шаҳри Исфара маҳорати нонпазӣ ва омода намудани хӯрокҳои миллиро дар тануру дегҳо намоиш доданд.
дар гӯшаи намоиши маҳсулоти нонӣ қариб 20 намуд нонҳои миллӣ аз ҷумла чапотӣ, қалама, нонҳои равғанӣ, чормағздор, ҷаззадор ва ғайра ба маъраз гузошта шуд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳунари пазандагии занону бонавони шаҳри Исфара баҳои баланд дода, онҳоро барои омӯзондани нозукиҳои ин ҳунари миллӣ ба духтарон ҳидоят намуданд. дар самти коркарди мева яъне хушконидан ва истеҳсоли консерва сокинони шаҳри Исфара таҷрибаи ғанӣ доранд. طبق اطلاع امروز در شهر اسفره 14 کارگاه و کارخانه به کارکرد و بندوبست میوه خشک و 3 کارگاه و کارخانه دیگر به استحصال کنسروی میوه و سبزیجات مشغول میباشند. اگر در همین دوره سال 2018 از طرف کارخانه های شهر به مقدار 4 میلیون و 643 هزار و 930 سامانی خشک میوه کارکرد و بندوبست شده باشد، پس امسال این نشان داد به بیش از 10 میلیون و 300 هزار سامانی رسانیده شده است. حجم استحصال محصولات کنسروگی باشد در 6 ماهه اولی سال روان به 1 میلیون و 498 هزار و 340 سامانی برابر گردیده است. کارکرد و بندوبست محصولات در کارخانه‌های نامبرده به طور خاص و با تمغه مخصوص صورت گرفته استاندارد بین‌المللی رعایت گردیده است که در بازار داخل و خارج مملکت خریداری زیاد دارد. سال گذشته در برابر تامین نمودن بازار داخلی اینچنین از شهر اسفره به مقدار 11375 تن میوه خشک و در حجم 1 میلیون و 639 هزار و 100 سامانی کنسرو به کشورهای روسیه، آلمان، قزاقستان، ازبکستان و غیره صادرات کرده شده است. در مجموع از جانب سران دولت‌ها به محصول مهنت ساکنان شرفمند شهر اسفره بهای بلند داده شد و پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان برای رسیدن به دستاوردهای از این هم بیشتر در همه بخش‌ها به مسئولان توصیه و مصلحت‌های مفید دادند. مجمع آریان که در مرکز شهر اسفره و در ساحل دریا با نظرداشت صنعت معماری ملی ساخته شده است، پسند مهمانان گردید. نمای بیرون و داخلی مجمع پرره با هنرهای ملی از قبیل کنده‌کاری در چوب، گچکاری، صنعت کندل و غیره آرا داده شده است. در اینجا سنگ‌های آرایشی محلی با مهارت بلند هنرمندی استفاده گردیدند و بسیار دقت جلب کننده می‌باشند. این بینای با حشمت دارای تالارها برای گذراندن چهاربینی‌های گوناگون، طربخانه، چایخانه، آشخانه، قهوه‌خانه، اتاق‌های کاری و خدمت‌رسانی و غیره می‌باشد. امروز همچنین در تالار مجمع آریان شهر اسفره ملاقات خاصه اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و پرزیدنت جمهوری قرقیزستان سوارونبای ژینبکوف و مذاکرات وسیع با اشتراک راهبران وزارات اداره‌های مربوطه و مقامات محلی خود اداره کنی تاجیکستان و قرقیزستان انجام یافت. جانب‌ها علاقه‌مندی خود را به توسعه و رشد همکاری‌های گوناگون جبهه در اساس اصول دوستی و حسن همجواری ابراز داشتند. در این ارتباط طرف‌ها به موافقه رسیدند که در سطح کمیسیه‌های حکومتی جمهوری تاجیکستان و جمهوری قرقیزستان آید به دلیمیتاسیا و دمارکاسیای سرحد دولتی تاجیکستان و قرقیزستان با مقصد به انجام رسانیدن روند دلیمیتاسیا و از لحاظ حقوقی بر رسمیت درآوردن سرحد مشورت و مذاکرات را ادامه دهند. ملاقات دایر گردیده اهمیت تاریخی داشته دو کشور را به عملیه انجام دادن روند دلیمیتاسیا و دمارکاسیای سرحد دولتی تاجیکستان و قرقیزستان نزدیک می‌آورد. انجام دادن کارها جهت از لحاظ حقوقی بر رسمیت درآوردن سرحد دولتی میان تاجیکستان و قرقیزستان به تمام مجموع مناسبت‌های متقابله دو کشور تأثیر مثبت خواهد رساند. امروز اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان پس از انجام سفر کاری به ولایت سوخت و بازدید از شهر اسفره جهت انجام سفر کاری به جمهوری قرقیزستان سفر کردند. در این سفر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان را معاون سروزیر جمهوری تاجیکستان، وزیر کارهای خارجی، یاردمچی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اوید به مسائل رابطه‌های خارجی و دیگر شخصان رسمی همراهی می‌کنند. برنامه اخبار رو ادامه می‌دهیم. بخش‌های اقتصادی و اجتماعی و معیشی و فرهنگی جماعت واروخ شهر اسفره دوام سال‌های صاحب استقلالی رشد نموده با دستگیری‌های پیوسته حکومت جمهوری تاجیکستان انشاءات تعیینات گوناگون بنیاد شده انفراساختار آن تکمیل داده می‌شود. از جمله در دایره عملی سازی نقشه چهاربینی‌ها بخشیده به استقبال سزاوار 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان توجه خاصه به تعلیم و تربیت نسل نورس، عمومی‌گردانی ورزش و ترغیب طرز حیات سالم ظاهر گردید. در این زمینه بنیاد انشاءات صحوی در سراسر دهات در نظر داشته شده است. گزارش همکارانمان.
ҷамоати деҳоти ворух яке аз минтақаҳои дурдаст ва назди сарҳадии мамлакат буда 33084 гектар масоҳат дорад. шумораи аҳолии ҷамоат бинобар нишондиҳандаҳои 1 январи соли ҷорӣ 32573 нафарро ташкил медиҳад. таваҷҷӯҳ ва дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон хусусан роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҷамоат сатҳу сифати зиндагии мардумро куллан дигар кард ва дастрасии аҳолӣ ба хизматрасониҳои соҳаҳои гуногун беҳтару беҳтар гардид. бунёди муассисаҳои нави таълимӣ, бунгоҳҳои тиббӣ, иншооти хизматрасон, муассисаҳои фарҳангӣ, таҷдиди роҳҳои маҳаллӣ ва кашонидани хатти оби нӯшокӣ давоми солҳои соҳибистиқлолӣ таҳаввулоти чашмрасе дар зиндагии мардуми бумии ин минтақа ба миён овард ва феълан низ ин раванд дар саросари ҷамоат идома дорад. бахусус дар доираи нақшачорабиниҳо бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳудуди ҷамоати деҳоти ворух корҳои бунёдкорӣ вусъати тоза пайдо кард ва дар ин давра бояд дар саросари ҷамоат 41 иншооти таъиноташ гуногун бо истифода аз имкониятҳои буҷавӣ ва ҷалби соҳибкорони ватандӯсти маҳаллӣ сохта ва истифода дода шавад. ба иттилои масъулин дар қисмати бештари ин иншоот корҳои сохтмонӣ аллакай оғоз ёфта феълан тибқи нақшаи кори муассисаҳои таълимиву кӯдакистонҳо, бунгоҳҳои нави тиббиву толорҳои варзишӣ ва мунфаршкунии роҳҳо идома дорад. тибқи нақшаи ҷашнӣ бо назардошти талабот сохтмони бинои иловагӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 23 барои 240 ҷойи нишаст оғоз ёфт ки корҳои сохтмонии ин иншоот аллакай дар арафаи анҷомёбист. ҳамзамон дар ҳудуди ҷамоат аз навсозии бинои қасри фарҳанг ки дар ҳолати ногувор қарор дошт оғоз ёфта тибқи лоиҳа то ҷашни 30-солагии истиқлолият иншооти мазкур бо 400 ҷойи нишаст мавриди баҳрабардорӣ қарор мегирад. бо ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба деҳоти ворух хеле зиёд аст. дар солҳои охир хеле ободкориҳо шуда истодааст. аз ҷумла хонаи фарҳанги ҷамоати деҳоти ворух ки соли 1971 сохта шуда буд ва то имрӯз таъмири куллӣ нашуда буд, имрӯз махсусан бо супориши пешвои муаззами миллат як таъмири куллӣ дар инҷо оғоз шуда истодааст ва корҳои аз нав барқароркунӣ рафта истодааст. ҳамчунин дар деҳот имрӯз дар мавзеи Сангтуда як мактаби хеле замонавӣ сохта мешавад ва сохта шуда истодааст, аллакай корҳо оғоз шуда истодааст. имрӯз дар муассисаи таълимоти миёнаи рақами умумии 23 як синфхонаҳои иловагӣ дар назди мактаб аллакай раванди корҳои охир ва анҷом расида истодааст ва ҳамчунин дар тамоми маҳаллаҳо толорҳои варзишӣ, дар тамоми маҳаллаҳо он иншоотҳое ки барои ниёзи мардум лозим аст сохта ва истифода дода шудааст. тибқи иттилои масъулин аз шумораи умумии иншооти ҷашнӣ ки барои сохтмон пешбинӣ гарданд дар 40% он корҳои бунёдкорӣ аллакай анҷом ёфта мавриди баҳрабардории аҳолии ҷамоат қарор дода шудааст. аз ҷумла таъмиру аз навсозии 6 километр роҳи ҳудуди ворух пурра сомон ёфта рафтуҳои бемамонияти нақлиёт таъмин мебошад. ҳамчунин роҳи таҷдид гардида пурра чарғон карда шудааст ва таъмири ҷории роҳҳо аз маҳаллаи қалача то даромадгоҳи хоҷа аълон идома дорад. бояд тазаккур дод ки корҳои сохтмонии тамоми иншоот бо назардошти талаботи муосири меъморӣ ҷараён дошта анҷоми корҳои бунёдкорӣ симои ҷамоатро куллан тағйир хоҳад дод. аз тарафи соҳибкорони ҷамоати деҳоти ворух зиёда аз 6 километр роҳи марказии деҳа пурра мунфарш карда шуда зиёда аз 13 километр роҳҳои байни деҳа шағалпӯш карда шуд. инчунин якчанд иншоотҳо аз қабили чойхона, маркази шустшӯи мошинҳо, сартарошхона, кошонаи ҳусн, ҳавзҳои оби нӯшокӣ пурра ба истифода дода шуданд. дар ҷамоати деҳоти ворухи шаҳри Исфара ҳамчунин дар дигар бахшҳо пешравиҳои чашмрас ба назар мерасад. алалхусус бо амалисозии барномаҳои соҳавӣ, дастрасӣ ба об ва таваҷҷӯҳу ғамхории пайваста бахши боғдорӣ рушд кард ва феълан кишоварзони ҷамоат дар баробари таъмини бозорҳои дохилӣ бо навъҳои гуногуни мева ба дигар кишварон низ онро содирот мекунанд. тибқи иттилои масъулин айни ҳол майдони боғ дар ҳудуди ҷамоат ба 1432 гектар расонида шудааст. меваҳои хуштами ҷамоат ҳам дар шакли тару тоза ва ҳам коркардшуда ба кишварҳои гуногун содирот мегарданд. бо ҳамроҳии бародаронам 6 бародар ҳамин заминҳоро обод кардем. мана боғзори зардолу, себ, мана ҳозир аз ҳосилаш баҳраманд шудем. масоҳаташ тахмина 6-7 гектар. ҳосилнокии солҳое ки ҳосилаш нағз мешавад, ҳар як бародар аз 1 тонн до 2 тонна ҳосил мегирем. маҳсулота баррасӣ бачаҳо вагӯсел мекунем, бачаҳо мефурӯшанд, барои зиндагии мо ёрдамӣ калон мекунанд.
хусусан майдони боғо дар ҳудуди ҷамоат пас аз қабули барномаи давлатии рушди боғу токпарварӣ дар мамлакат васеъ карда шуд ва аз ҳисоби заминҳои бекорхобидаву талу теппаҳо ин раванд феълан низ идома дорад. ҳалли замати ҷамоат дар дигар бахшҳои соҳаи кишоварзӣ ҳамсони чорводорӣ, сабзаводкорӣ ва кишти полизӣ пешсаф буда шумораи хоҷагиҳо дар ҳудуди ҷамоати деҳотӣ Ворух ба 3234 адад расидааст. 2980 гектар замин бошад феълан дар гардиши кишоварзӣ қарор дорад. яке аз ҳадафҳои асосии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ин таъмини аҳолӣ бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб мебошад ки бо ин мақсад дар ҳудуди ҷамоат тадбирҳои саривақтӣ амалӣ карда шудааст. аз ҷумла бо фаъолият оғоз намудани коргоҳи дузандагӣ тавонист ки 20 нафар занони хонанишини маҳаллиро бо ҷои кори доимӣ таъмин созад. дар ин коргоҳ феълан сару либоси мардонаву занона либосҳои махсуси корӣ истеҳсол гардида истодааст ки талабот ба чунин маҳсулот хеле зиёд аст. ҳамчунин коргоҳ имконият дорад ки духтаронро бо гузарондани курсҳои кӯтоҳмуддат соҳиби касбу ҳунар намояд. ҳамин гуна тибқи таҳлили чанд соли охир сату сифати зиндагӣ ва имконияту шароити сокинони ҷамоати Ворухи шаҳри Исфара дар баробари дигар минтақаҳои Тоҷикистон ба зинаҳои нави рушд расидааст ва дар оянда тадбирҳои ҷиддитаре рӯй дастанд ки барои дастгирии минтақаи мазкур ва боз ҳам беҳтар намудани шароити зиндагии мардуми Ворух равона карда мешаванд. бинандаҳои азиз, шуморо бо дигар хабаргузоришҳо дар нашрҳои минбаъда ошно месозем. саломат бошед.